Вақте ки ин хонаҳоро нав карданд бо усули аврупоӣ, хона ки монд, ман гуфтам ки ҳамун чоҳи сангина нигоҳ дореду мана ҳамина ки ман дар болои ҳамин калон шуда, барои ман ёдгор аст ҳам аз падарам ва ҳам аз он ки ман болои ҳамин санг калон шудам. Хонаводаи модарам аз хонаводаи муловун мегӯянд, мулоён, мулоёни муқимии Дарвоз, аз худи ҳамун деҳаи мо, аз ҳамуҷо ҳастанд. Ҳама олимону одамои ҳушёру донишмандам аз ҳамин авлоди модарим ҳам баромада буданд. Онҳо шоиртабиат ҳам буданд. Воқеан агар дар ман як чизи шоирӣ пайдо шуда буда, аз авлоди модариам омадааст. Мардуми муҳоҷирони Самарқанд буданд бобоям. Соли дар қарни 16 вақти таҳоҷуми туркҳо шуд ва исёни охирини мардуми ашрофзодагони тоҷику Самарқанду Миёнкол дар Даҳбеди Самарқанд оғоз шуд ва муҷиби шикаст шуданд, ба хотири он ки ино кам буданд ва ҷомеае ки таҳоҷум мекарданд хеле зиёд буданд, мардуми саҳроӣ буданд. Баъд аз ҳамун шикаст баъд муҳоҷирати мардуми саршиноси Самарқанд шурӯъ шуд аз асри 16. Пеш аз он ба водии Зарафшон шуд, ба кӯҳистон, қисмати кӯҳистони Зарафшон шуд. Баъд аз он водии Ҳисору Деҳнаву Ҳисору шаҳри Наву Қаратоғу, баъд он тарафаш Дарвозу Рӯшону Шуғнону то Вахон, то онҷо ҳам муҳоҷират карданд. Албатта табиист ки ино мардуми шаҳрӣ буданду мубориз ҳам буданду аҳли китоб буданд, аҳли суннат буданд, тиҷоратам медонистанд, яъне ки дараҷаи маърифати ино хеле баландтар буд аз он ҷоҳое ки ино сафар кардану мутаваттин шуданд. Ва амри табиист ки ино як фарҳанги нави шаҳрӣ бурданд ба ҳар ҷое ки рафтанд. Омаданд, мутаваттин шуданд. Дигар дар Дарвоз хеле зиёд буданд ва дар деҳаи мо ки бисёр деҳаи калон буд ва имрӯзам ҳаминтур калон ва ободу маъмур аст, дар ҳамонҷо аз ҳамун авлод се кас омада буд дар муҳоҷират: Шоҳбайшоҳ бобои мо ва Ҳиматшоҳ яке аз ҳамдиёронаш ва Ватанӣ. Ватанӣ ки ба мисли он ки ҷавонтар будааст, ӯ вақте ки ба онҷо омад, ҳамин лақабро ба ӯ доданд, Ватанӣ шуд, яъне бумӣ, яъне дарвозӣ шуд. Ҳамун заминҳои беҳтарини ҳамун деҳаро хариданд, замини зархарид мегуфтанд ҳамонро. Баъд ба заминҳои мирӣ номашон табдил шуд. Баъдан обод карданд, мутаваттин шуданд ва ҳамунҷо ҳар коре ки метавонистанд оварданд барои мардум. Характеру ҷуръату мубориза бурдану ин корҳои дигарам аз пушти падарам омадагӣ, ба хотири он ки онҳо ки шаҳрӣ ки буданд, ҳам мубориза бурда метавонистанд, ҳам худашонро дифоъ карда метавонистанд, ҳам пирӯзам мешуданд, ба хотири ин ки тадбирро медонистанд, илми тадбир. Ба дар ҳама хел як муҳити дигар ва ман таваллуд шудаму ба дунё омадаму тарбия ёфтам. ای دادگاه خاکیان، ای آسمان بیکران، تنگ است حال تاجکان در خاک و زیر خاکدان. ای دودی آتشگاه ها، ماجگاه آها، تخت بلندی اهورا، بخت بدی اجدادها. گویند بر اجداد ما بودی ظفر بودی پدر، از شکل تو می ساختند مردان میدان سپر. بیراق عدل کاویان پر می زدی بالای سر، در دست صدها دسته آزادگان باختر. Тоҷик зи роҳи ростӣ аввал замин ро кишт кард. Аз баҳри оташхонаҳо бо оби рӯяш хишт кард. Кишти нахустин ро дуруд, яшти нахустин ро суруд. Дар васфи мит ро меҳри пок, қонуни аввал ро навишт дар исмати зоянда хок. Шаҳри наве бунёд кард, боғи наве обод кард. Ҳар он че буди дастрас ӯ дар замин эҷод кард. Як кас расиду ногаҳон гаҳвораи моро гирифт. Як кас надида ҳарфро қонуни Синоро гирифт. Чун хони яғмо шуд замин баҳри талоши як нигин, сад қавми кӯтаҳ остин аз ҳар канору ҳар камин ҷо кард Балху Суғдро дар ҳалқаи ангуштарин. Дунёи тоҷик танг шуд, маъвои тоҷик санг шуд. Аз ҳам гусаста бандҳо ҳар санг як авранг шуд. Модарам соли 1943 мариз шудан, аз ҷаҳон даргузаштанд. Чи аҷаб ки он касам дар замистон вафот кардан, охири декабр ва аввали январ, ва падарам соли 1946 рӯзи соли нав аз ҷаҳон даргузаштанд. Яъне ки фосилаи ваяшон, реҳлаташон як 3-3.5 сол тафовут дорад. Ман кенҷа охирин фарзанди нахустинашон духтар буд, Ширинмо. Фарзанди дигарашонам Зубеда духтар буд. Фарзанди дигарашон бозам духтар, Бибимо. Сета духтар дар авлоди мо, модари мо ҳамин хел сета духтар таваллуд мекарданд, сета писар пушти ҳам, паси ҳам. Ва аз писарҳо боз писарҳошон, аз писарҳомо акаи Диловаршоҳмон муаллим будану одами донишманд буданд. Ана баъд аз он як бачаи дигар пеш аз ман будагӣ, ки ӯ 8 моҳ умр дида. Ана баъд аз он ман кенҷаӣ будам, аз ҳама охир ман будам. Вақти таваллуди ман ин исм ду сарманша дорад. Қаҳрамонҳои миллии Дарвозе ки алайҳи вақти истилои ҷанги болшевикӣ ба Дарвоз рафт, ҳама ҷоя гирифтан, Дарвоз муқовимати сахт кард. Ғайратшоҳу Диловаршоҳу Муминшоҳ се бародар буданд. Муминшоҳшон 11 сола буд, онҳошон разманда буданд. Баъд авлоди мо ҳам, чу модари онҳо аз табори мо буд, аз табори мо буд, хешу табори вай доштем. Мо ҳам амаки ман Ғайратшоҳ ном дошт, акои ман Диловаршоҳ, ман Муминшоҳ, бародари хурдии ҳамун авлод. Як сарманшаш амин аст, ки ба номи ҳамун авлод, ба номи ҳамун мардуми муҷоҳиду мубориз моро номонро гузоштанд. Баъд таҳсил дар мактаби миёна ғарб, таҳсили мактаби миёнаро унҷа хатм кардам. Ба ҳар ҳол маркази вилоят боз шукӯҳу азамати зиёдтар дошт, ҳам ҷомеа, ҳам одамои босавод бисёр буд. Соли 46 устод Мирзо Турсунзода раиси иттифоқи нависандаҳо интихоб шуданд. Баъд аз он муаллим Боқир Раҳимзодаро гирифтанд раиси комиссияи кор бо ҷавонони навқалам ва шоирони ҷавон. Ба ҳамин кор гирифтанд, чун одами дилсӯзу меҳрубон ки буданд, бисёр хуб ёфтанд ҳамон каса, дар ҳамин кор монданд. Баъд мана бачаҳое ки дар ғарб буданд, ҳамдарсон гуфтанд ки охи Мана Боқир Раҳимзода, хеши худатон, ҳамшаҳрии худатон, калон шудагӣ, о шеърота ҳамонҷо ба фирист, рӯзномаҳои ҳаминҷо ба чоп карда, чӣ кор мекунӣ инқадар? Баъд фиристодам, шеър фиристодам, мактубошон ҳаст, ҳоли ҳаминҷа як ду мактубашон ҳаст. Маслиҳат доданд, ки мана ҳамин хел зиёдтар мутолиа кунеду шеъротон умуман нағз, вазну қофияву ҳама чиза медонеду, фақат ҳамин ки ана камака аз зиндагии кӯдаконаву ҷавонии худатон шеър нависед беҳтар аст. Шумо дар мавзӯи одамои калон шеър менависед, чӣ хеле ки калонҳо мешавад. Ман як шеърам 70-солагии Иосиф Сталин буд, як достонгуна дароз. Обшор. Эй обшор, оинаи беғубори ман, ёри замони бачагии беқарори ман, аз рӯзҳои рафта туи ёдгори ман, оҳангҳои кӯҳнаро такрор мекунӣ, ёди ба хоб рафтаро бедор мекунӣ, рози маро ба лафзи худ изҳор мекунӣ. Дорӣ ба ёд лаҳзаи он хуб манзарӣ, комад ба об субҳи дам он курта парпарӣ, пои бараҳна рӯи гул он чӯҷаи парӣ, мӯи сиёҳ бар қади мавзун чу обшор. Телефон кардам ба муаллим Турсунзода, ба ки гуфтанд, ҳамун шоире ки ман мегуфтам, ҳамун омадааст худаш, ҳамун шоири гуреза. Баъд гирифтану бурданд. Баъд ман либосҳои вай доштам, мӯи хипию хело усики вақтаку ами хел модный буд ку вай кавкозӣ. Баъд аз он баъд мана нигоҳ кардам, як бор, ду бор ам хел нигоҳ кардам, гуфташ ки сураташ бисёр шоиронае, кани ҳунарша бинем. Манам шеърро хондаму баъд вақте рафтан, гуфтанд ки Боқиҷон, ин одам ин ҳами хел ё шармгина, ё ки тамаллуқа нағз намебинад, ё фалон, ё хислатиш ҳами хелай, мумкин ҳамина дигар сар наметиҳ. Ман гуфт ки ҳар вақте ки ягон кор бошад, даъват кунеду вай кор фармодед, шеърошона даъват кунеду бинеду, журнал ба рӯзномаҳо ба ҳама ҷо ба фиристед, чоп кунанд. Вақте ки донишгоҳро хатм кардем, устод Соҳиб Табаров мехоҳад ки ман аспирантура хонаму эстетика дар зебоишиносӣ як мутахассис тайёр кунанд. Баъд муаллим Турсунзода гуфтанд ки ин кас ба нарасед, ба хотири он ки бисёр истеъдоди хуб дорад, шоир шавад беҳтар аст. Вай олим шудан, шоири хуб, гуфт, ҳамаш олим аст, дар таърихи мо ҳами хел ҳаст таҷриба. Ахираш то охира бисёр ҷанҷол шуд. Баъд аз сари муаллим Турсунзода роҳбарӣ бисёр мушкил шуд. Ҷавононро овардан, ҷавонҳо хом, тунду тез ҳама. Лоиқ камтар мулоимтар буд, Гулрухсорам тез буд, Бозорам тез буд. Ҳама шогирдое ки ман тайёр карда будам, одамои тези истиқлолписанд буданд, риоят намекарданд, гумон мекарданд ки дунё ҳамин хел шудааст ки ҳарчи гӯӣ мегӯӣ. Дунё ҳамин хел мегӯӣ, ҷазо метиҳанд туя. Мардум гумон мекунанд ки як идораи масъула пеш бурдану ин қадар сохтмон кардану ин қадар вай кардан, обод кардан, адабиётро дастгирӣ кардан, мактаби адабӣ ба вуҷуд овардан, шеъра нав кардан, андешаи мардумро нав кардан, ҳуввията, эронпарастия эҷод кардан, ин кори шӯхӣ нест, ҳар кас наметавонад. Барои эронпарастия эҷод кардан дар баробари Нодири Нодирпур шоир будан дар кор. Аз ӯ пасттар бошед, қабул намекунанд баро. Омадем ки майдони шаҳидон як вақт пури одам омадем. Баъд рафтем, гуфтанд ки биёеду равед пеши калон Қаҳор Маҳкам, чун вақт вай буданд. Баъд рафтему гуфтем ки яъне ки ҳамин ҳамоиш чӣ сабабиш чи аст, сабаб барои чӣ ин мардум ҷамъ омадагӣ? Ай гуфтам ки хай, на, инора аз раҳ задагӣ, бировардагӣ, мана вай мехоҳанд озодию истиқлолу ҳамун гласности Горбачови инҷа омада буд кохи озодандешиву. Гуфтем ки охир ҳамин гурӯҳҳо ҳамин роҳбар доранд ки як бор даъват карда суҳбат кунед ки чӣ мехоҳед аниқ, вай проблемая аниқ таҳлил карда пешниҳод кардан дар кор ки ҳамина ҳал кунед. Ин майдон ба рафта лов задан, дод гуфтан шарт нест охир. Ва масъаларо аввал пухта ҳал карда, тарзи гузоришаш ёфта мондан дар кор, роҳи ҳалаша ҷустан дар кор. Ин аз майдон омода дод гуфтан чизе наметиҳад. Гуфтем як бор ҳамин хел машварат кардему рафтам. Рафтану гуфтанд ки хай мерафтагин аз майдон, ки не, боз даъват кардам, боз зиёдтар омад. Омад баъд аз он майдонҳо бошиштану аз Ванҷ як гурӯҳ омадану хайма задану вай кардан. Аку ман аз ҳамонҷо депутат будам ку. Омадан ба сир расоя фиристодагӣ, ки Муминшоев гӯяд, ки хешот омадагӣ дар майдону биёяд, биёяд ҳаминҷа худаша нишон диҳаду ягон чиз гӯяд аз ҳаминҷа. Баъд ман гуфтам, ки хай шумо ку интихобкунандаҳо хешои ман, ки агар падарам зинда шаваду биёяд ҳаминҷа шинад агар дар хиргоҳ, гуфтам ман намеоям. Гуфтам оли то оқибаташ шумо намедонед, ки чӣ мешавад ин кор. Гуфтам о ман дар нав боло дар як ҷое кор мекунам, ки ҳамаи ҳамин бозиҳои шуморо ташкил мекунанду бо омода худатона мезананд, ҳамаш ҳамонҷа дуруст мекунанд. Тасаввур кунед, ки ҳамин бачаҳое, ки дар бағалҳошон санг пур кардану шиша мешикананду тиреза мешикананду мераванд поёну ягон чиз медузданд. Ҳамин тасаввур кунед, ки ман ҳамин ҳамин сину сол бағалама пури санг кунам, дар кӯча биромада тирезаҳоя шиканам. Гуфтам тасаввур мекунед, ки ман агар як санг партоям, то Сарандеб рафта меарсад. Баъд онҳо дар ҳамун майдона дидем, ки намераванд. Инои дигаршон боз фронти халқӣ омадан майдони озодӣ. Бо ангай низораморо миёнрав кардагӣ, ки ҳамуна гӯед, ки як бор бия мо бо ягон. Гуфтам, ки на унош ба рафтам, на инош ба. Мебине, ки ҳамин ҷо ҷанги шаҳрвандӣ сар мешавад, дар ҳамин ҷо, дар ҳамин дуруни шаҳр сар мешавад. Ман аз таҷрибаву назарияву ҳамин чизо огоҳ ки ҳастам, мехостам, ки тундӣ накунед, он қадар тундравӣ. Шӯрои мудаббирон кушодам ҳамон вақт аз олимону политологҳо, онҳое ки таҷрибаи кори хориҷӣ доштанд. Шӯрои мудаббирон, ки консепсияи сулҳу ризоя созем. Диноршоеву ана баъзе Нодир Фозиловичу инам консепсияи Мавлоно Ҷалолиддин Балхиям медонад, ки таҳаммулпазирию ин чизҳоро эҷод кардан. Ҳама касе, ки дар ҳамин Тоҷикистон дар хориҷ кор карда буд ё ки таҷрибаи кори хориҷӣ дошт, ҳамашонро ҷамъ кардан шӯрои мудаббирон. Аз рӯи ниёзҳои имрӯз конфликтҳои мавҷударо то ҷое тавонистем омӯхтем, ки асоси конфликт чист, яъне ки решаша кофтан дар кор аввал бунёдист ё оварда, аз ҳамин ҷо рӯидааст ё ки аз ҷои дигар интиқол додан ба ин ҷо овардан. Аввал онро таъин кардан дар кор. Агар аз бунёд бошад, роҳи ҳаллиш дигар, агар оварда бошад, мушкилтар. Мушкилтар барое ки вая нерӯҳои сиёсӣ аз берун меоранд, дар пушти онҳо нерӯҳои вай ҳастанд, ки ба онҳо пул метиҳанд, идея метиҳанд, мавод метиҳанд. Гуфтам як ба ҳамина ташхис кардем, чизе ки дар даст доштем ташхис кардему консепсияи сулҳу ризоя сохтем. Баъд аз он президент будем, ман ҳамин Эмомалӣ Шарипович буд. Он вақт Султон Сарипович ёвари вайшошон буд, бахши вай додем, гуфтем як бор омӯзеду вай кунед кани. Ҳамун нишонаи таърихӣ аз ҳама чизи зиндае, ки дар Дарвоз буд, ман ҳамин чинор мондааст, ӯ мондааст ва дар Харсангун як чинори пири дигар. Ана орзу дорам, ки шумо ба мисли ҳамин чинорҳо умри дароз бинед, калон шавед, ман ҳамин бузбала зур осеб набинед, аз сардиву гармӣ натарсед ва дар ҷараёни 200-300 сол, қариб 400 сол, мана аз ҳамун тамаддуну давраи ҳамун давра шаҳодат диҳед, ки мо будем, мана ба мисли чанор. Саломат бошед, фарзандони азиз, калон шавед, ба мисли бобоатон бузург шавед. Саломат бошед.